Marzia Record. دونه دونه اشکی چشمت مرزه رزه برون دونه دونه کشتنی غموی تنه به داستان دونه دونه غم در دیلت امروز مسازه خونه کی به نامی ترالی میخونه دونه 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 اشکی چشمت مرزه رزه برون دونه دونه کشتنی غموی تنه به داستان دونه دونه غم در دیلت امروز مسازه خونه کی به نامی ترالی میخونه دونه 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 یک تا قدم و تبکبلو روی کافل دا монда рафтестай дуруни клуб ман озотаем петрика да партофтум да ютуб барои ки қатите гузашт хела рӯзои хуб ты сартавардор чашмомда нигоҳ ки ҳақиқата уже нестай сарф кадита дар кори дақиқата надори дига мара за то бема ты озоди задагием ақидата ҷои ты идов кидата идов контактои мае блока муаммо дора дига фарқим надора ки ҷои телет парол дора ки кира ки ҷо мебара кира пеш боиш метан кира маст мекунан шаву кайфи боиш метан дона дона гузашт соло чердаки маҳкам надори ба рафтанам зиқ нашиди дарду алам надори ты да пирай қичоқи сар тамони хобат барай ягон ҷо тағам набоша дониста ғам надори дона дона ашки чашмот мереза реза борон дона дона киштани ғамои ты наб досон дона дона ғам да дилат имрӯз месоза хона ки ба номи тирали мехона дона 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 ашки чашмот мереза реза борон дона дона киштани ғамои ты наб досон дона дона ғам да дилат имрӯз месоза хона ки ба номи тирали мехона дона дона агар медонистам ки ашкои рехташ дуруғай фархунда мегуфтагонамай фаҳмидам фарухай марам ба ақл шидам фаҳмидам чӣ гапи корай шабнам мегуфтак мемурдак фаҳмидам шаҳриёрай сари қармда мебадришад мекам суд баша нахостам номи номард қати маҳками суд нашам дона дона ашкои рехтаи ура пок кадан дили мара чок кадан вақте ура қичоқ кадан дона дона рал битони суратҳои бидаша дарте пака ёши хита бикани дилта да дигарте ҳаёти туву як киное бучидай чизе бидами қабр гузаштава гумшидай пешинаи омихтаи мошини молумулкай фаҳмиди ман намешам дига ситов доди рулта дига нестим одаме ки фақат дай паси тиша ма амуралике ки мехона дона дона диша дона дона ашки чашмот мереза реза борон дона дона киштани ғамои ты наб досон дона дона ғам да дилат имрӯз месоза хона ки ба номи тиралик мехона дона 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 ашки чашмот мереза реза борон дона дона киштани ғамои ты наб досон дона дона ғам да дилат имрӯз месоза хона ки ба номи тиралик мехона дона дона Marzia Record.